давоми 4-5 соли охир дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дигаргуниҳои бемисл ба вуқӯъ пайваст, ки аз таваҷҷӯҳи шаҳрдорӣ ба соҳаи меъморию шаҳрсозӣ дарак медиҳад. салом тамошобинони гиромӣ, боз ҳамроҳи шумо сайри як гӯшаи зебоманзари пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе мекунем. майдони Истиқлол, ифтихори мардуми соҳибиқбол, муаррифгари Тоҷикистони соҳибистиқлол дар арсаи ҷаҳон. инҷо шароити мусоид барои сайру тамошо ҳам фароҳам мебошад ва амну осоиш таъмин аст. рамзи боҳашамати меъмории Истиқлол дар ин майдони доманадор таҷассумгари тамаддуни бою пурғановати миллати тоҷик аст. инак мо вориди боғ мешавем ва ҳамроҳи шумо сайри ин гӯшаи зебоманзари диёр хоҳем намуд. майдони Истиқлол ва маҷмӯаи меъмории рамзи Истиқлол бахшида ба солгарди навбатии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ифтитоҳ гардид, ки иншооти беназир дар ҷаҳон маҳсуб меёбад. дар раванди татбиқшавии нақшаи генералии шаҳри Душанбе масъалаи муҳим ин сохта ба истифода додани майдони Истиқлол бо муҷассамаи меъмории майдони Истиқлол буд ва маҳз бо ташаббус ва иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон соли ҷорӣ маврид ба истифодабарӣ қарор дода шуд. мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани майдони Истиқлол, ки боҳашамат ва зебо буда аз лиҳози меъморию сохтмонӣ дар дунё беҳамто аст, барои сайру тамошо ва болида сохтани хотир басо мусоид мебошад. масоҳати ин майдони навбунёд 30 гектарро ташкил медиҳад ва аз минбар, дарвозаи марказӣ ва дарвозаҳои шимолию ҷанубӣ, фаввораҳо, шаршара, айвончаҳо, майдони баргузории роҳпаймоӣ, гулгашт, ҳавзҳои декоративӣ бо наҳрҳо, таваққуфгоҳ ва дигар иншоот иборат аст. иншооти муҳташам дар ҳудуди хиёбони Рӯдакӣ, кӯчаҳои Саид Носир, Ҳабиб Аҳрорӣ ва Ойгули ноҳияи Исмоили Сомонӣ воқеъ мебошад. лиҳози меъморӣ ва таркибӣ ҳар як узв, ҳар як унсури муҷассама маъниеро ба зеҳни тамошобин мерасонад. дар саҳни рӯизаминӣ атрофи муҷассама ҳавзҳо, фаввораҳои об ҷойгир шудаанд, ки ин нишондиҳандаи ҳаёти мукаммал ва фаровонию ободии ватани азизамон мебошад. майдони Истиқлол дар асоси дастуру ҳидоят ва роҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат,
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва иқдомҳои созандаи раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бунёд гардидааст. шахс бо наздик шудан ба дарвозаи майдони истиқлол аллакай пайхаст мебарад ки дар тарҳи иншоот аз санъати баланди меъморӣ истифода гардида бо маҳорати хоси касбӣ аз ҷониби меъморону сохтмончиёни дорои таҷрибаи зиёд сохта шудааст. дарвозаҳои майдон бахусус дарвозаи марказии он бо истифода аз санъати меъмории миллӣ ва мутобиқ ба талаботи замон мунаққаш оро дода шудааст. нақшофарид дар гачки ба ҳунармандони тоҷик чун мероси аҷдодӣ аз гузашта мондааст, дар дарвозаҳо ҷолиб тасвир ёфтааст. дарвозаи марказии майдонро ки 43.8 метр дарозӣ, 9 метр паҳноӣ ва 32.67 метр баландӣ дорад, бо истифода аз масолиҳи баландсифат бунёд намудаанд. барои вориди майдони истиқлол шудани сокинону меҳмонон аз самтҳои шимол ва ҷануб ҳамзамон 5 дарвозаи дигар бунёд карда шудааст. бо ворид шудан тавассути дарвозаҳо назар ба фаввораҳои рангоранги диққатҷалбкунанда меафтад. аз тарафи даромадгоҳи асосӣ 6 фаввораи калон ва дар атрофи маҷмаи рамзи истиқлол боз 7 фаввораи дигар. дар маҷмӯъ 13 фаввора тибқи лоиҳа ва аз рӯи дизайни махсус сохта шудааст, ки зебою диданӣ мебошанд. фаввораҳо бо технологияи муосири компютерӣ идора мешаванд ва бо мусиқиҳои гуногун ҳамоҳанг шуда ҳаракати мавзун доранд. зебоиҳои ҳудуди боғ шахсро болидахотир месозад. дар вақти наворбардорӣ ва таҳияи барнома бо чанд тан сайёҳони хориҷӣ ҳамсӯҳбат шудем. мо саёҳат мекунем ва бори аввал аст ки ба тоҷикистон омадем. мо аз ин шаҳри зебои душанбе дар тааҷҷубем. зебоии шаҳр, фаввораҳои диққатҷалбкунанда, боғҳои истироҳатӣ, биноҳои боҳашамат моро мафтун намуданд. аз меҳмоннавозии сокинон нисбати сайёҳон дар ҳайратем. беҳтарин муносибат бо ҷаҳонгардон. ҳар як сайёҳ барои тоҷикон меҳмон аст ва ӯро ҳамчун шахси наздик қабул менамоянд. мо барои дигарон сайёҳати тоҷикистонро тавсия медиҳем. пешрафту шукуфоии тоҷикистонро ба ҳамбастагии тоҷикон ва муҳаббату садоқати ин миллати кӯҳантабор ба сарзамини аҷдодӣ маънӣ дод мекунанд. аз меҳмоннавозии тоҷикон дар ҳайрат мондаанд. Я не ожидал, если честно, что в Таджикистане будет так красиво. Ман интизор набудам, ки Тоҷикистон ин қадар зебо ва шаҳр ҳашамати зиёд дорад, фаввораҳо ва ҷойҳои зиёди зебо дорад. дар роҳ то расидан ба ин ҷо аз нерӯгоҳи барқии обии Норак дидан намудам. ҳамчунин дар майдони Парчам сайругашт кардам. дар маҷмӯъ аз Тоҷикистон таассуроти нек дорам ва мехоҳам чанд рӯзи дигар дар ин ҷо бошам, то аз ҳар гӯшаву канори ин кишвар дидан намоям. 3 рӯз дар Тоҷикистон ҳастам ва аз меҳмоннавозии сокинон миннат дорам. ман хостам таомҳои миллиро бичашам ва ба як сокини маҳаллӣ муроҷиат кардам. ӯ на балки дар харита нишон дод, аз дастам гирифта ба ошхона бурд ва тавсия дод, ки бисёр хӯрокҳоро фармоиш надиҳам, чунки ғизонокии таомҳои тоҷикӣ зиёд аст ва ман ҳамаи онро истеъмол карда наметавонам. дар умум бисёр олӣ. зимни бунёди боғ ва гулгаштҳо дар майдони истиқлол дарахтони нодири сояафкану ороишӣ ва гулҳои рангоранг интихоб намуда ҳар як гулу дарахтро ба таври хос шинонидаанд, ки вақти гаштугузор шахс мафтун мегардад. бештари ниҳоли дарахтони ҳамешасабз ва гулҳои рангоранги майдони истиқлол аз хориҷи мамлакат, аз ҷумла аз Италия, Ҳолланд, Белгия ва Фаронса оварда шудаанд. 16 гектари майдони истиқлол барои кабудзоркунӣ ва шинондан дарахтону бутаҳои ороишӣ, гулҳои бисёрсола ва мавсимӣ пешбинӣ шудааст. ҳоло дар ин масоҳат 7512 бех дарахтону бутаҳои ороишӣ, 70000 гулҳои бисёрсола, 5600
бутаҳои фатиния 1.5 миллион гулҳои мавсимӣ шинонда шуданд. дарахтони нодир ва усули хоси шинонидани онҳо ба зебоии ин мавзеъ ҳусни дигар зам намудааст ва тароватбахш мебошад. ба ҳамагон маълум аст ки бунёди боғ, сабзазоркунӣ ва гулкорӣ барои мардуми тоҷик мероси аҷдодист. ин амал чун рамзи сарсабзӣ ва зебоӣ миёни мардуми тоҷик маҳбубияти хос дорад. иқдомот ва ташаббускорию роҳнамоии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ободонию сабзкорӣ шаҳрвандонро водор сохтааст ки ҳарчи бештар ба бунёди боғу гулгаштҳо ва вусъат бахшидани корҳои ободонию созандагӣ машғул шаванд. барои обёрии боғу сабзазори майдон 2 обанбор бо ғунҷоиши 1,5 метри мукааб об бунёд намуданд ва ниҳоли дарахтони нодир ва гулу бутаҳои ороишӣ ба таври қатрагӣ обёрӣ мешаванд. акнун доир ба майдони баргузории чорабиниҳои фарҳангию сиёсӣ мегӯем. масоҳати майдони мазкур 2,7 гектарро ташкил медиҳад ва дар назди маҷмаи меъмории рамзи истиқлол ҷойгир шуда барои роҳпаймоию намоишҳои театркунонидашуда басо мувофиқ мебошад. дар майдони мазкур 50 000 метри мураббаъ роҳравҳо бо сангҳои хорои ватанию хориҷӣ зебу зиннат дода шудааст. дар шафати роҳравҳо нишасткурсӣ ва суҳбаткадаҳои замонавиро ҷой додаанд ки тамошогарон имкон доранд аз онҳо истифода намоянд. шумораи умумии нишасткурсиҳо зиёда аз 200 адад буда дар шафати ҳар кадоми он қуттии партов гузошта шудааст. бунёд гардидани майдони истиқлол бо маҷмаи меъмории рамзи истиқлол дар шаҳри душанбе аз пешрафту шукуфоӣ рушду нумӯи тоҷикистон ва ба таври назаррас беҳтар гардидани шароити зиндагии сокинон шаҳодат медиҳад. ин майдони беназир ҳамчун бренди соҳаи сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон дар шинохти ин мамлакати рӯ ба тараққӣ ва муаррифии он дар арсаи ҷаҳон нақши муҳим хоҳад гузошт. инак вақти он расид ки бобати тарҳ ва шароити мавҷудаи тамошову саёҳат дар маҷмаи меъмории рамзи истиқлол гуфта бошем. маҷмаи меъмории рамзи истиқлол дар майдони истиқлол 121 метр баландӣ дорад ва ин ҳам бесабаб нест. қисми поёнии маҷмаъ 30 метр, рамзи 30-солагии истиқлоли давлатӣ ва қисмати болоии он 91 метр, яъне дар соли 1991 асри гузашта ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар ҷумҳурии тоҷикистонро ифода менамояд. ин рамзи боҳашамат дар масоҳати 11900 метри мураббаъ сохта шудааст. умуман маҷмаи истиқлол шакли манораи бузурги динамикаи болораванда дошта, ин манора ҳамчун меъмории боҳашамати пирамидашакл бунёд гардидааст ки ҳангоми боло рафтан қутри он муназзам кам шуда дар баландии 30 метр ба манораи бузург пайваст мегардад. қисмати болоии маҷмаъро тоҷи қутраш 8 метра ҳамчун рамзи давлатдорӣ, истиқлолият, соҳибдавлативу соҳибтамаддунӣ ва таърихи омӯзандаи миллати кӯҳанбунёди тоҷик ки аз титан сохта шудааст зиннат медиҳад. маҷмаъ дорои 7 даромадгоҳ аст. консепсияи маҷмаъ 8 рӯя буда, 2 рӯяи ҳамшафати он аз ҳар як рӯя нисфаш ҳамчун даромадгоҳ хизмат менамояд. ин даромадгоҳҳо бо майдони васеъи масоҳаташ 2,7 гектар барои гузаронидани чорабиниҳои сиёсию фарҳангӣ сохта шудааст. лоиҳаи иншоотро гурӯҳи эҷодии сарраёсати меъморӣ ва шаҳрсозии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе таҳти роҳбарии раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таҳия намудааст. зимни таҳияи лоиҳа бо рамзи тоҷ ҳамчун асос ба рамзи дарахти ҳаёт такя намудаанд. дарахти ҳаёт бо реша, тана ва шохаҳо зиндагии ҷовидона ва сарсабзию устувории ҳаётро таҷассум намуда то
тоҷпоя маънои пойдору устувор ва бардавом нигоҳ доштани тоҷро дорад. این همان ریشه از تاریخ و فرهنگ تاجیک میگیرد. یعنی درخت حیات یک درختی است که موافق اساطیر، موافق همون سرچشمه ها در فرهنگ و در تاریخ خلق تاجیک یک مقام خاصه دارد. ҳафт гумбази гирдогирди муҷассама рамзи ҳафт қабати замину осмон, ҳафт иқлим, ҳафт ранги асосии табиат ва ҳафт зинаи ташаккули илму маърифат ва худшиносию ҷаҳоншиносии инсониятро ифода менамояд. атрофи маҷмаи меъмории рамзи истиқлолро аз берун 14 деворнигора иҳота намудааст. дар деворнигораҳо таърихи зиёда аз 6000 солаи миллати тоҷик вобаста ба марҳалаҳои таърихӣ бо аксу рамзҳо таҳти унвонҳои гуногун тасвир ёфтааст. این دیوارنگارها هم از همان صحنه ها و واقعه های مهمترینه که در تاریخ خلق تاجیک یعنی به وقوع پیوستند از همین آگاهی میتید، از همین به ما یک خبر میتید و در آن دیوارنگارها یعنی چهره های ماندگار تاریخ از تاریخ خلق تاجیک و همچنین واقعه های مهمترین درج گردیدن سر کرده از زمان های قدیمترین از دوره اساطیری از شاه جمشید و شاه یعنی کیومرث اولین انسان و بعدا کوروش کبیر نفری که یعنی تمام اقوام آریایی را سرجم کرده است و دیگر واقعه تاریخی دوره کوشانیان، دوره سامانیان بین یک دیوارنگارهای خوب دارد با انعکاس خودی همون تصویر شاه اسماعیل سامانی و بعدا همینطور مرحله به مرحله تا دوران استقلال و دیوارنگاری دوران استقلال آن در آن علاقه همون دستاوردهای مهمترین زمان استقلال نشان داده شدند. даромадгоҳи асосии муҷассама хеле васеъу боҳашомат тантанавӣ буда, дар саршавии он дар рӯ ба рӯи даромадгоҳи асосӣ минбари ороиштдодашуда ва баландии 7 метр ва дарозии 25 метр ки ҳангоми баргузории чорабиниҳои тантанавӣ хизмат менамояд пешбинӣ шудааст. шахс бо ворид шудан ба дохили маҷмӯа дар иҳотаи намунаи ҳунарҳои мардумӣ ва дастовардҳои аҳли эҷод қарор гирифта дар ҳайрат мемонад. дар ҳар гӯша бо дизайни хос намунаи либосҳои миллӣ, маҳсули меҳнати кандакорон, кортсозону кулолгарон, созтарошон ва ғайра гузошта шудааст, ки аз завқи баланди зебоипарастӣ ва меҳмондӯстии тоҷикон дарак медиҳад. дар ошёнаи якуми маҷмӯа 7 толори кушоду барҳавои намоиш мавҷуд аст ва ин ҷо қабули меҳмонони олиқадр ҳам имконпазир мебошад. толори синамоии 5D бо 12 ҷойи нишаст дар ин иншооти бемисл дорои шароити хуби тамошои лавҳа ва филмҳои гуногун мебошад. гаштугузори сайёҳони хориҷӣ ва ба тааҷҷубафтии онҳо дар дохили маҷмӯаи меъмории рамзи истиқлол аз таъриху тамаддуни миллати тоҷик ифтихори ватандории ҳар бинандаро бештар месозад.
ман ба душанбе омадам. Бо дӯстонам дар чанд ҷо меҳмон шудем. Аз фарҳангу маданият ва расму оини мардуми тоҷик дидан намудем. Беҳад зебову хушрӯ. Ба ман писанд омад. Мо шаҳри Душанберо тамошо кардем. осорхонаи таърихии шаҳри душанбе дар ошёнаи дуюми маҷмаи истиқлоли майдони истиқлол ҷой дода шудааст ки марҳалаҳои гуногуни таърихиро дар бар мегирад. дар осорхона асосан бозёфтҳоеро ки зимни гузаронидани ҳофтукофҳои археологӣ дар ҳудуди шаҳри душанбе дарёфт гардидаанд ба намоиш гузоштаанд. осорхона маҳз ба таърихи худи шаҳри Душанбе бахшида шудааст. дар осорхона толорҳо асосан аз рӯи даврабандӣ тартиб ёфтанд ва се даврабандии асосиро дар бар мегирад. яъне қисми аввал ин маводҳо ё нигораҳое мебошанд ки ба таърихи қадимтарини Душанбе бахшида шудааст. дар ин ҷо ҳама бозёфтҳо ва нигораҳо осорҳое ки аз ҳудуди шаҳри Душанбе пайдо гардидаанд яъне барои тамошо гузошта шудаанд. ин бозёфтҳо бозёфтҳои бостоншиносӣ мебошад ва он аз асри сан то асрҳои 15-16ро дар бар мегирад. яъне онҳо гувоҳӣ медиҳанд ки Душанбе дар замонҳои гуногун вуҷуд дошт ва дар ин ҷо сукунат доштанд аҳолӣ. мавҷуд будани ёдгориҳои мазкур далолат аз он мекунад ки душанбе таърихи хеле қадима дорад ва дар он ҳунару ҳунармандӣ, фарҳанг ва оинҳои гуногун аз давраҳои хеле дур рушд карда буд. қисми дуввум як қисмате аст ки аллакай ба асрҳои баъдӣ бахшида шудааст. як баъзе нигораҳои мисгарию чӯбгарӣ ки ба охири асри 19-20 тааллуқ дорад ва баъзе нигораҳои аллакай замони шӯравӣ ва қисми сеюм ин қисме аст ки аллакай ба давруни истиқлол бахшида шудааст. ва дар ин ҷо аксҳои нодири таърихӣ ҳастанд ки аз ҳаводиси муҳимтарине ки яъне дар замони истиқлол ба вуқӯъ омадааст аз он шаҳодат медиҳад ва боз аз ҳамон иншоотҳо дастовардҳое ки дар замони истиқлол мардуми тоҷик халқи Тоҷикистон ба он ноил гаштанд аз он бозгӯӣ карда метавонад. ёдгориҳои гаронарзиши ба намоиш гузошташуда ки таъриху тамаддуни кӯҳанбунёди миллатро таҷассум мекунад ба густариши фаъолияти осорхонаи навтасис ва таваҷҷӯҳи бештари тамошобинон боис мегардад. дар ошёнаи дуюм боз як гӯшаи ҷолиби диққат рамзи тахти шоҳии тоҷикон воқеъ аст. тахти рамзии давлатдории тоҷиконро ки бо назардошти арзишҳои таърихӣ сохтаанд бо усули миллӣ оро дода ҳамчунин кандакорӣ намудаанд. тавре мебинед дар болои тахт тоҷ гузошта шудааст ва ин тоҷ аз тиллои тозаи истеҳсоли Тоҷикистон сохта шудааст. тахтро ҳамчунин дигар сангҳои қиматбаҳо оро медиҳанд. дар рӯи тахт ҳамчунин фарри шоҳии тиллоӣ гузошта шудааст. фар нишони давлатдорӣ ва тахту тоҷ мебошад ва бо 68 шуҷои зардӯзӣ
оро ёфта ба тоҷи заррин пайваст аст ки мансуб ба эҳёи нави тоҷикистони соҳиби истиқлол ва 68 шаҳру ноҳияи он мебошад. грифҳо ё худ шерҳои болдор бо минқори уқоб дар ду тарафи тахт диққати ҳар бинандаро ба худ ҷалб мекунад. инҷо нусхаи намунаҳои санъати волои хазинаи амударё бо зубанди тиллоӣ ва аробачаи тиллоӣ гузошта шудааст. сутунҳои чӯбин бо сангҳои қиматбаҳои маҳаллӣ оро ёфта 7 калиди тиллоии рамзӣ аз 7 шаҳри қаламрави имрӯзаи ҷумҳурӣ душанбе, саразм, хуҷанд, истарафшан, ҳисор, ямчун ва ҳулбуг ва деворнигораҳои паси тахт ки панҷакенти қадим, варахша, афросиёб ва бунҷикентро инъикос мекунанд, дарак аз таърихи қадимаи миллати соҳибтамаддуни тоҷик мебошад. долонҳо, зинапояҳо, деворҳо умуман дохили маҷмӯаи меъмории рамзи истиқлол бо як дизайни хос оро дода шудааст. ин аз маҳорати баланди меъморон дарак медиҳад. маҷмӯаи меъмории рамзи истиқлол дар баробари инъикоси таъриху тамаддуни бою пурғановати фарҳангии миллати тоҷик ҳамчунин санъати баланди меъмории тоҷиконро дар арсаи олам муаррифӣ менамояд. бояд гуфт ки таи солҳои охир мавзеъҳои тамошо дар шаҳри душанбе хеле зиёд гардидааст. қомат афрохтани биноҳои истиқоматии баландошона, боғу гулгаштҳои фароғатӣ ва дигар мавзеъҳои тамошобобу истироҳатӣ симои пойтахтро пурра дигаргун сохтааст. дар қисми болоии манора дар поёнтари тоҷ ду ҳалқаи мудаввари баробарандозаи ба ҳам монанд ҷойгир шудаанд ки ҳалқаи болоии он ҳамчун асоси тоҷ хизмат менамояд ва ин ҳалқаҳо ҳамчун саҳнаҳои тамошои атроф истифода мешаванд. ин маҷмӯа бениҳоят зебову боҳашамат аст. ҳоло мо ба майдони тамошо мебароем, то аз он ҷо фаввораҳои диққатҷалбкунандаро бубинем. новобаста аз он ки имрӯз ҳаво гарм аст, аммо ин ҷо салқин ва хеле фора мебошад. аз зебоии ин маҷмӯа дар ҳайратам. ман фаҳмидам ки ба он ҷо баромадан имконпазир аст. диққати маро чунин мавзеъҳо ба худ ҷалб мекунад. вақте ки аз баландӣ ҳамаи ин зебоиро мебинӣ, боз ҷолибтар аст. ман ҳатман ба он ҷо мебароям ва фикр мекунам ки зебоии тоҷикистонро боз ҳам зиёдтар мебинам ва боз сафарамро идома дода, ният дорам ба варзоб равам. барои сайёҳат тавсия доданд. яке аз ҷойҳои ҷолиби диққат дар маҷмӯаи меъмории рамзи истиқлол майдони тамошо ба ҳисоб меравад. инак мо тавассути лифт ба ошёнаи 14 ё худ ба майдони тамошо баромадем ва ҳоло дар баландии 94 метр қарор дорем. инҷо дурбинҳои калонҳаҷм гузошта шудааст ва мо ҳам мебинем ки тавассути дурбин чиро дидан мумкин аст. бисёр ҷолиб. бо ин дурбин тамошо намудани тамоми зебоиҳои шаҳри душанбе имкон дорад. ҳамин гуна дурбин дар ин майдон 4 адад гузошта шудааст.
ва гаштугузори шабона ҳам дар майдони Истиқлол хотирмон хоҳад буд, зеро дар шаб ҳудуди боғ пурра чароғон мебошад. равшании шабонаи майдон асосан ба воситаи зиёда аз 400 сутунпояи дорои лампаҳои каммасрафи барқӣ таъмин карда мешавад. тамоми атрофи манора асоси он ва дилаи он то тоҷ бо фурӯзонакҳои шуодиҳанда оро дода шуда, атрофи иншоот аз фурӯзонакҳои рангоранг пур мебошад. бунёд гардидани бинову иншооти замонавӣ ва ташкили инфрасохтори соҳаи сайёҳӣ, бахусус майдони Истиқлол ва маҷмӯаи меъмории рамзи Истиқлол дар шаҳри Душанбе падидаест таконбахшанда дар беҳтар шудани шароити зиндагӣ ва кору фаъолият дар пойтахт. бинандагони гиромӣ, то ҷое тавонистем шароиту имкониятҳоро дар ин майдони навбунёд рӯи навор оварда манзури шумо кардем. То барномаҳои дигар сарбаланду пирӯз бимонед.